Мунтахаби Тоҷикистон дар соли 2019 бори аввал ба ду пирӯзии пайдарҳам даст ёфт. Дар доираи рақобатҳои Hero Intercontinental Cup 2019 тими миллии кишвари мо бар дастаи мунтахаби Сурия рақобати ҷолибу диданӣ ва натиҷабахшро нишон дод. Дар шаҳри Аҳмадободи кишвари Ҳиндустон бозии даври дуюми мусобиқаи байналмилалии Hero Intercontinental Cup 2019 байни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Сурия баргузор шуда, бо ҳисоби 2-0 бар нафъи мунтахаби кишвари мо хотима ёфт. Дар ин майдондории ҷолибу диданӣ дар нафасҳои нахустини қисмати дуюми дидор футболбози тими миллии Тоҷикистон Комрон Турсунов аз масофаи дур бо як зарбаи ҳадафраси худ хати дарвозаи тими миллии Сурияро шикаста ҳисобро кушод. Ба футболбозони тоҷик имкон даст дод, ки дар қисмати дуюми вохӯрӣ ба задани боз як голи дигар мушарраф шаванд. Дар дақиқаи 67-уми рақобат баъд аз як бозигузории зебои футболбозони тоҷик Илҳом Баротов ба задани гол мушарраф шуда, ҳисобро 2-0 сохт. Ҳамин тавр, миллипӯшони кишвари мо бозии дуюми мусобиқаи байналмилалии Hero Intercontinental Cup 2019-ро низ бо пирӯзӣ анҷом дод. Ёдовар мешавем, ки дар давраи якум шогирдони Усмон Тошев мизбони ин мусобиқа тими миллии Ҳиндустонро бо ҳисоби калони 4-2 шикаст дода буд. Акнун дар доираи рақобатҳои даври сеюми мусобиқоти мазкур санаи 15 июл мунтахаби Тоҷикистон бо дастаи Кореяи Шимолӣ вориди майдони рақобат мешавад. Иштирок дар мусобиқа Hero Intercontinental 2019 барои мунтахаби Тоҷикистон як марҳилаи омодагӣ ба даври дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 маҳсуб мешавад. Беҳтарин футболбози ин вохӯрӣ дарвозабони мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов интихоб шуда, бо мукофотпулии 2500 доллари амрикоӣ қадрдонӣ карда шуд.